дастаҳоро истиқбол мегирем. Албатта боз Регартада 3 имтиёз дошт ва садои уштакедовар аз оғози рақобати дастаҳо ва боз ҳам барои тамдиди вақти муайян вазъиятро боз ҳам боз футболбозони дастаи Истиқлол бароси бисёр ҳам ҳар ду даста бо тамоми қувва хеле ҳам мушкилтара. вазъият андаке боз ҳам бибинед ки чӣ гуна мушкилтар мегардад. туба баъди ин қисми аввали бозӣ хотима хоҳад ёфт. Алишер Ҷалилов зарбаи кунҷӣ мезанад. Зарбаи Алишерро боз Ҳасан Рустамов. ҳасан бозингарон бениҳоят дар хати дифоъ хуб воқеан ҳам бозӣ кардам. бисёр бозии мушкил, мураккаб, ҳассос, ҷараёни рақобати хеле ҷолиби охирини дастаҳо. ва Шодӣ Муродов ҳам ҳоло ба майдон баромад ва аммо ин хотимаи кор нест. рақобат албатта боз мо боварӣ дорем ки аз ин ҳам ҷолибтар сурат хоҳад гирифт. боз Ҳасан Рустамов як лаҳзаи хеле беҳтарро ҳам дар ин раванд боз ҳам ҳамларо боз Искандар Ҷалилов як партов ба нимаи рости майдон. инҷо вазъиятро боз дарвозабон чӣ ҳолате ки боз ба вуқӯъ пайваст. Шурмамадов ҳаракат мекунад дар ин маврид. андаке Шурмамадов ва баъдан як вазъиятро Шурмамадов хеле хуб истифода кард. дар ниҳоят хост ин лаҳзаро боз андаке таваҷҷӯҳ кунад. бисёр ҳам руҷӯъ кардан, таваҷҷӯҳ кардан. бубинед ки хеле ҳам Алишер Ҷалилов чун зарба зад ва баъдан Шурмамадов аз ин фурсати муносиб хуб истифода кард ва салам тавонист ки ҳисобро боз намуд. дар ин раванд партовҳои кӯтоҳ ва ба Маврид Алишер Ҷалилов бо дарвозабон 1-1 мебарояд. касе нест аз футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯло ва худ Алишер Ҷалилов ба осонӣ тӯбро воридӣ боз ҳам ҳайатро мукаммал кунанд ва ба ҳамон мушкилот ва боз ҳам хеле хатогиву нуқсои мавҷуда эътибори зиёд диҳанд. ба мавсим на танҳо ба мавсим балки ба мусобиқоти байналмилалӣ ҳам ҳамаҷонибо омода бошад. ваҳдат ва акнун озодона инҷо ҳам дар раванди кор ва Рустам Соиров ин лаҳза муваффақ мешавад. сари вақт ишғол карда натавонистанд аз ин фурсат ҳам ваҳдат хуб истифода кард. як партофт анҷом дод Исалам ва баъдан ҳам қатлони шаҳри Бохтар ва Равшани шаҳри Кӯлоб. андаке боз ҳам таваҷҷӯҳ мешавад ба Рустам Соиров. акун голи чорумро метавонад занад. бале ва ниҳоятан Рустам Соиров ана ҳамин партов ва Фатҳулло ин одати доимии Фатҳулло аст. дар охирин кӯшиши футболбозони Равшан барои тағйир додани натиҷа аммо муваффақ нашуданд. бо ҳамин натиҷа бо ҳам дидор анҷом медиҳанд ва дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо Регартадаст